бобои ҳоҷи Мирзо, зани ман чанд сол боз ҳомила намешавад. ба ӯ гуфтанд ки дар ҳолати ҳайз ҳамхоба шавам ҳомиладор мешавад. оё ин ҷоиз аст ё ноҷоиз аст? худои меҳрубон дар сураи Бақара ояти 222 мефармояд ки аъузу биллаҳи минашайтони раҷим фаътазилу нисоа фил маҳиз вала тақрабуҳунна ҳатта ятҳурна. аллоҳи меҳрубон гуфт ки шумо дар ҳолате ки занҳо мубталои бемории занона бошанд, шумо бо онҳо наздикӣ накунед то вақте ки онҳо пок нашаванд. яъне ҳайз ё ҳамун бемории занона камтаринаш 3 рӯз, зиёдаш 10 рӯз. дар ҳамин муҳлат, дар ҳамин ҳолате ки вай хун мебинад, шумо ҳамхоба нашавед. тамоми фуқаҳо мегӯянд агар касе ки бо зан дар ҳолати ҳайз ҳамхоба мешавад, агар гӯянд ки нодуруст аст, ҳами накун, бигӯяд ҳичи гапе надорад, одам айдин хориҷ мешавад. бибинем бародарои азиз, айдин хориҷ мешавад. бо асари нав бояд ту калима арза кунӣ, асари нав бояд ғусл кунӣ то боз мусалмон шавӣ. ё дар ҳолати нифос, вақте ки занҳо таваллуд мекунанд, яъне нифос ки ҳадди аксараш 40 рӯза, дар ӯ ҳолат ҳам ана ҳамин хел касе агар гӯяд ҳичи боке надорад, гап аст, ё ба ояти Қуръон собитанд. барои ҳамин эҳтиёт кунед ки ин одамро ба куфр мебарад. ва касе агар ҳамира агар саҳван ё нофаҳмида ё шаҳват мақсад хеле ҳолатша танг карду ин одам даст ба ҳамин кор зад, мегӯяд ҷаримааш, ҷубронаш чи аст? мегӯяд бояд 1 динор ё нисфи динор бояд садақа кунад. 1 динораш 425 грамм тилло ай. нисфаш ҳисоб кунед ки яъне боз 202 грамм тилло. ира ба нарх мегардонед чанд сум мешавад ва ҳамин қадара бояд ки шумо садақа кунед то ҳамин гуноҳи кардагитон аз гардантон соқит шавад. хеле ки як одам қасам мехӯрад валлоҳӣ, биллоҳӣ, таллоҳӣ ё мега аллоҳ бизанам, худо бизанам, лекин дурӯғ мегӯяд. ҳамин ҳолатда ин дар оятҳои Қуръон кафорат дорад, ҷуброн дорад. яъне ё 3 рӯз бояд рӯза бигирад ё 10 мискина таом битад. яъне ба суми сомонӣ бигем бояд то 200-250 сомона бояд ҷаримаша битад. агар натад, ин ҳамчун гуноҳи кабира нависонда мешавад, пеш худо ҷавобгар аст. барои ҳамин ҳар як гуноҳ ба худаш ҷуброну ҷарима дорад. лекин ҷаримаи ин ҳамине. касе туро далолат кардааст ки зан дар ҳолати ҳайз агар наздик шави ҳомиладор мешавад, вай бародари азиз хеле гӯем табиби аблаҳ будааст ки ҳеҷ ягон табиби рӯи дунё ин далолата кардагӣ нестанд. аз ин хотир аз ин масъала додари азиз дур бошу. аз худои меҳрубон ҳамеша таманно кун ки дуо кун ки аллоҳи меҳрубон аз ин неъмату моро бархурдор бигардон. иншоаллоҳ фикр мекунам каме дар худам мондагиро эҳсос мекунам ва саволҳое ки дар инҷа боқӣ монданд, худо хоҳад ман аввал саволҳоеро ки барои шумо гуфта будам дар боби нишонаҳои қиёмат ва мурда мешнавад ё намешнавад, худо доно аст. дар ҳамин байни боз 2-3 рӯз дигар мо метавонем ки ин саволҳоро ҷавоб бигардонем ва баъдан бо саволҳое ки ҳаст ё саволҳое ки бо шумо мақсад ирсол мекунем, иншоаллоҳ инҳо бачаҳо